дар аэропорти ҳамун Дубай шумо ҳозир шиден аз Федератсияи Россия чӣ қадар шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шиданд ба муҳлати 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ карда мешавад. Салом дӯстон, инак ширкати дорувории Софсавдо тахфифи соли нави худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувории Софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти Софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Имрӯза навори мо якчанд хабари нава пешкаши шумо гардонидан бо диққат гӯш мекунем. Аввалин хабари мо оиди маҳдудиятҳоро бардоштан дар Абу-Даби. Телевизиони маҳаллӣ Ал-Арабия ба изҳороти тамошобинон расонид ки аз 24 декабр ба як қатор кишварҳое ки шаҳрвандонаш дохили Дубай мешаванд, дохили Абу-Даби мешаванд, маҳдудиятҳо бардошта шаванд. Яъне ки пештар ҳар нафаре ки дохили Дубай мешид, дохили Абу-Даби мешид, вай ба карантин равона карда мешид. Карантини 10 рӯза. Ва сар карда аз 24 октябр шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони Узбекистон, Арабистони Саудӣ ва Хитой ҳар нафаре ки агар ба Абу-Даби, Дубай сафар кунанд ба карантин равона карда намешаванд. Лекин хотиррасон мекунем ки бояд пеш аз парвоз ҳар як нафаре ки дохили ҳавопаймо мешава ба худ маълумотномаи тиббӣ гузашта боша ва аз тест гузашта боша. Ин чиз доштанаш ҳатмие. Шумо ҳамин чиза пеш аз парвозтон мегирен ва дар ҳолате ки дар аэропорти ҳамун Дубай шумо ҳозир шиден, дар фурудгоҳ ҳозир шиден, шуморо ба карантини 10 рӯза равона намекунанд. Ва агар ки то 24 декабр ҳар нафаре ки дар карантин қарор дошт дар Абу-Даби, ӯ шахсиятҳо низ аз тест гузаронида мешаванд аввалан ва баъдан озод мешаванд. Дуюмин хабари мо оиди қонун ва қоидаҳои падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. Яъне ки мо якчанд пеш ба шумо як видео карда будем, гуфтем ки дар шаҳри Душанбе, умуман дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рейдҳои шабонарӯзӣ байни ноболиғон рафта истодааст. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, имрӯзҳо ноболиғҳо умуман шахсҳое ки болиғ ҳам ҳастанд бо худшон силоҳҳо мегардонанд. Яъне ки силоҳ гуфта мо корчара дар назар дорем, ё ки электрошок, ё ки кастет, дигару дигар чизҳо. Мақомотҳои дахлдор махсус барои ҳамин чизҳо рейдҳо ташкил кардагиянд ва то айни ҳол ин рейдҳо давом карда истодааст. ҳар рӯзе ки дастгир мекунанд, ҳар як шахсиятеро ки дастгир мекунанд, агар ки ноболиғ боша ҷаримабандӣ карда мешавад ва агар ки болиғ боша, аз 18 сола боло боша, дар ин ҳолат ҳабси маъмуришон мекунанд ба муҳлати 15 шабона рӯз. ҳар нафаре ки аз 18 сола боло ҳастай ва бо худаш корча мегардона ё кастет мегардона ё электрошокер, дар ҳолате ки дар рейдҳо дастгир кардан ба муҳлати 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ карда мешавад. Ва шахсиятҳое ки ноболиғ ҳастанду шабгардӣ мекунанд, мисол интернет кафе мераванд ё ки бо худшон ҳамин гуна силоҳҳоро мегардонанд, дар ин ҳолат ин гуна шахсиятҳоро ҳам дастгир мешаванд ва нисбати падару модаршон ҷаримабандӣ аз назари қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон карда мешавад. Дар ин бора бародарони азиз, ҳозир як нусхаи дигара мехонам, бо диққат гӯш кунед. маъмурини милитсияи вилояти Суғд нисбат ба волидайни наврасону ноболиғон 1837 санади ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. Манбаъ зикр кард ки тибқи моддаи 8 ин қонун волидайн вазифадоранд шабона ҳузури кӯдакони то 18 соларо дар марказҳои фароғатӣ пешгирӣ кунанд. Инчунин аз соати 6 то 6 саҳар рафтани фарзанди ноболиғи худро ба марказҳои дорои бозиҳои компютерӣ ё хидматҳои интернетӣ манъ кунанд. яъне ки шахсиятҳое ки ноболиғ ҳастанд, аз 18 сола поён ҳастанд, рафтан ба марказҳои дилхушӣ ё ки рафтан ба марказҳои компютерӣ қатъиян манъ карда шудагиай аз соати 6 бегоҳ то 6 субҳа агар ки қапидан дар ҳамин рейдҳо дастгир кардан, нисбати падару модаршон ҷаримабандии ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб метиҳанд. ва хабари навбатии мо оиди парвозҳо, яъне ки дар давраи карантин, дар давраи
марзҳо баста буданд, аз Федератсияи Россия чӣ қадар шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шуданд бо рейсҳои чартерӣ. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум астай, ҳар моҳ ва ҳар рӯз 5-6 рейс шудааст ва ҳар моҳ 100-150 та рейс аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардастанд. Дар муддати анами карантин то айни ҳол аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 90 000 шаҳрвандои тоҷик интиқол дода шуданд. Яъне ки аз Россия ба рейсҳои чартерӣ аллакай то имрӯза 90 000 нафар шаҳрвандора баргардониданд. ва аз ҷиҳати зиёд баргаштани муҳоҷирони меҳнатӣ, яъне ки дар як соли 2020 танҳо шаҳрвандои тоҷик, мисол мегирем, шаҳрвандои тоҷик танҳо дар ҳамин сол 90 000-ош аз Россия ба Тоҷикистон омаданд, яъне тарки Россия карданд ва ғайри узбек, қирғиз, қазоқ, дигар миллатҳое ки дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекунанд. Умум бигирем агар дар ҳамин соли 2020 мумкин 600-700 000 нафар шаҳрвандои хориҷӣ тарки Россия карданд ва қувваи кори Россия аз ҳамин сабаб хела суст шудагиай. Ва ногуфта намонад ки ҳамасола ба Федератсияи Россия то 500 000 муҳоҷири хориҷӣ дохил мешид, яъне ки тоҷик, узбек, қирғиз ҳар сол 500 000 дохил мешид. Ва дар соли 2020 бошад, дар даврае ки беморӣ буд, карантин буд, ҳамаи муҳоҷирони меҳнатӣ дохил шуда ба Федератсияи Россия 129 000 нафара ташкил доданд, ки барои кору фаъолияти Россияра пеш бурдан хела сатҳи кама дар назар мегирад. Ва ногуфта намонад ки пешрафти қувваи корӣ дар Россия бештар аз муҳоҷиро вобастагӣ дошт, яъне ки ҳамин миллатҳое ки дар Россия дохил мешиданду кору фаъолият мекарданд, қувваи кории истеҳсолот, сохтмон аз ҳамин муҳоҷиро вобастагӣ дошт. Имрӯз бошад Федератсияи Россия чораандешӣ кардастаю тасмим гирифтааст ки бар бигардона муҳоҷирои меҳнатира, чунки агар бар нагардона қувваи корӣ суст шид, экономикаи давлат ҳам паст шидан мегирад, яъне ки мактабҳову дигар иншоотҳо ҳамин муҳоҷирои меҳнатӣ бисёртар дар уҷо кору фаъолият мекарданд. Ба ҳамин хотир вазири сохтмони Федератсияи Россия пешниҳод кардагӣ ҳаст ба президенти Россия ки ҳамин чиза чораандешӣ кунанд ва ба як хулосае биёянд ки муҳоҷирои меҳнатира бар бигардонанд. Ва ҳама каса интизор мешавем ки дар ҷавоб президенти Россия чӣ мега ва чӣ қарори нав боз мебирояд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон савол дошта бошен, агар дар поёни ҳамин видео комментария да бинависен ё ки дар инстаграми ма саволотона равон кунед. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.